Диққат, диққат, диққат! Ҷавононе, ки аз 18 то 27 сола, шуморо бо моҳи Аблава табрик гуфта, ба шумо прыжоки баланд, давидани тез ва аз ҷо кокс доданро орзумандам. Боқӣ сарбаланду хонаобод. Ку ҳамиҷара бихон. Чӣ навиштагия? Минамиҷара баланд баланд бихона. А С А Л. Чӣ мешавад? Тройнук. Парвардигор, дами рӯзи ҷумъаи бузург ами дадама депортатсия бизананд, биё дигар рафта натуна. Худо муроҳи Россияра маҳкам кунад, документош бисӯза. Омин, Аллоҳ акбар.